Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Дӯстони азиз, имрӯз 7 декабр рӯзи панҷшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Балхи Калхозобод навор кардем гоҳҳои гӯсоладор, гуноҷинои швед, буқачаҳо, бухо барои бастан, савдошидагиш, вақти савдо, молҳои майда ҳамаш ҳаст. Видеоро то охир тамошо кунед. Барои пешрафти канал яктаи лайк, касе ки дар канали мо обуна нестанд ба канали мо подписатсия кунед. Видеоро то охир тамошо кунед. Савдошид гови гӯсаладори маҳаллӣ. На гӯсалачишай ё сеюмзойд ё чорумзойд ай. Гов пири бад нест. Якум савдо гов зур савдо шид. 7400 сомони савдо шид. 4-5 максимум 6 литр шир метиҳад. Тақрибан аниқ намедонем. 7400 савдо шид. Гӯсолачаш ғуноҷин ай, мода. Яй худи гов. Синои қафуша бинед. Гӯсолаш ғуноҷин 7400 савдо шид. Ғуноҷинча барои молкунӣ, ғуноҷинчаи парводнӣ. 1.5 сола гузаштагӣ будааст. 1.6, 1.7 фанхел. Нархиш 7500 ай. Савдо мешавад бо 6200. Рӯзи бозор кардане ки сар савдо ай, вале якум савдо 6200 бозор карда надодааст. Вале бо мебинем. Пешам бинем. 6200 бозор кардааст. Додагӣ нест вале. Ана. Ғуноҷини Карпат. Якта гӯсола кардагӣ будааст. Дуюмушта ай 5 моҳ камтара гузаштаи буғизиш. Дуюм гӯсолашта қариби 6 моҳ буғизай. 10000 мега нархша соигӯш. Бозор якум савдо 8000 карда додагӣ нест. 8000 сомонӣ бозор карда соли надода. Дуюм гӯсолашта қариб 6 моҳ буғизай. Savdo şudesтай. Qirg'ochami bular? Sovliqo savdo shudesтай. Xo'p. Ja 6 dona buday. Set shabar bu set shimibari. 950 savdo kadestai o'zirashda dodagi neist. Sovliqo. No, datayi, setayi, chortayi barakadagi. 6 بغزان آجی؟ نه دان. سیز نیبا. تیره آجی. یه چیزی هست نیست همینه لطفی. یه توبری نمیگیره جورا. برای اونجا بیارم. نهیش. خیلی بیفارشیده. Soyubuş 1300 mega xaridor 950 pursideshta. Bug'uz qisir aralashmada. Ya qunojini toza shved. Lekin narxish kam tom baland ай. 3 moh bug'uz budast. Isha 1 moshday muqamundagi sham. Ардашам qunojinoy пародни зоти тоза ай шир сер шуда калон шидаги ай иша сирха я моҳ шида буқамундагиша ин айша 3 моҳ буғуз ё 5 моҳ гуфчум аёдум буромад рости гап ё 3 моҳ ё 5 моҳ нархиш ира
16000 мега муомила. Наиша 15000 муомила. Савдо мешавад бо. Каседа интересная, нам хели моло. Гои очавача бо қачаи калонш на қачаш хуб да 16000 мега ҳардша як ҷоя бо думоа буғиз будааст. 16000 ҳардш як ҷоя 14200 бозор кардааст. Панҷ литр шир дошта бу. Саҳар мега 5 литр шир дорад. Думоа буғиз бо қачаш хеле калон шудагия. Савдо шид гови гусола дор 9200 гусолаш ғуноҷин чандум зой будагиша аниқ карда натонистем. Тақрибан 5-6 зой. Саҳар бега 8-9 литр шир доштай гусолаш ғуноҷинча 9200 савдо шид. Якум савдо шол дуюм савдо 10000 савдо дорад. барои ҳавасмандони буқаи тоза швед дусола қадш тақрибан 1.60-1.65. бозор оли савдо накарда мега соҳибуш нақша 25 та мега килош аниқ нест. 25000 мега бо савдо мешавад. озирашта нарх кардаги нест бозор. ҳаштсаду панҷ 0110 на сета гови фурӯшӣ. Баъд наи ду ғуноҷине ки аввали видеода нишон додем, буқаи швете ки нишон додем, ҳамаш да ҳамин номера. Номерора қафо гардодан навишта бигирем. Наиш 8 моҳагира буд кадай буғузай. ҳашмоҳагира буд кадай буғуз ба қариби гусола мекуна. хоб иша 17000 бозор кардааст. эра чанд кард гуфтӣ? хоб якум зой будааст ва гуфти соҳибаш. раиш 10 рӯз намонда гусола мекуна мега. ира 15 кадаги бозор. инашам я ҳафта пас гусола мекуна. ира нархш 13000 бозор кардааст. додаги нест. харидоро боша номероро гуфтем метавонед навишта бигиред. не сета гов, не ду ғуноҷини зотӣ, уна буқаи калони швед, ҳамаш да ҳамин номера. адрес ноҳияи балхӣ Колхозобод. ғуноҷино савдо шид 4-6 гуфтена? 4-6? 4-8. барои молкини беҳтарина иша 400 будааст. мана 400 иғноҷин савдо шуда. ира қадш пастар будаю, миёнаш дароза. ана иш шикамаш камтара калонтар буда. мумкин ки ширш камтар бошидаги бошад. майда кишта хай соза пародаш соза. калаша бинем калаш чхела. роҷини 4 кунҷак 4800 харидум мега.
савдоши дата бықаи миёна наиш фар бетарай ба гӯша мешава иншолло наиш ёштару харубтар ҳардаш 15 ҳазор ҳози баракашид наиш барои бастан хеле созай пародашам хубай 15 ҳазор ҳардаш якҷоя Ардаш 15. چند سال Bazen bir soru yaptın. Çoğulu bular neçe pul oldu?
Gapsa gap melamı var. Kam nemesin? Tamam. Gapsa? Yok ya. Ya çok. Orta. Şuna da. Kime de? Siyah da. Bu arayı. Berenge muamele Vallahi. yapıyor. Yukarıdan aldım oturdu. Çıkaran mı alma? Ben sana yani. Kaç ora? Gapsa? Gapsa gap melamı var. Kam nemesin? Bak rafta. Bozor tamam beşa. Bu reklama bina var nasıl beşi? Sağlık mı? Bolkanı var gel. Kamay tut. Falan değil. Paskı falan değil. Savdo shudesta 4 ta buqay Karpat buqa baroy бастан. Yani 4 taş savdo shudesta. Har chorush 25,000 har chorush yak joya. Oladi dudagi nestayniki. Bistahash mega joy pul girish. Qaysiya ta baroy bastan Shashini mazor narxish savdo meshava. Bozor o'zirashda narx kardagi neist. Ham tarak balandtar gufta istayim. Qachey mayda agona. Bozor çıkar. 4000 narxish savdo meshava. 3400 bozor karda ast. Qachey mayda ha. Na setta qacha. Qachey mayda xarob baroy bastan meshava. Har sesha yaljoya 17,000 karda istay. Har sesha yaljoya. Qarodorshon so'za. Yoshon darozda bo'lsin. Naish xeyli zura ish miyomay qarodosh. Naish buxba. Gam zadadan aka. Mana sevgish. Isham qarodosh xushva. 17,000 har sesha yak joya buzurg karda istay. Mana bu qachara 5950 karda istay. Qachara bilan qachay parodni baroy bastan Shashini mazor narxish savdo meshava. 5800 bozor karda. 5800. Ayvayda pastaram kardagi ay. Savdo shid gusfandi barador. 2150. Savdoni ustiga qo'shilib oldi deb yozyapti.